тамошобинони азиз, ассалому алайкум. ва чун ҳамешагӣ боз барномаи тиббии тавсияи табибон тавассути телевизиони ҳафтситора манзури ҳар яки шумо гардонида мешавад. мо тасмим гирифтем бобати бемории сил ё худ туберкулёз суҳбате дошта бошем. Сил бемории сироятӣ, барангезандаи он чӯбча микроби кох, микобактерии сил мебошад. Киҳо гирифтор мешаванд ба ин намуди беморӣ? Ба бемории сил тамоми шахсиятҳо, тамоми инсоният, ҳамин мо гуфта метавонем ки сироят ёфта ҳастанд. Бемории силро дар ҷасади фафтидагон олимон инро дида баромад. Тасаввур кардем як оилаи ҷавон, гуфтем як оилаи ҷавон тасаввур мекунем, зану шавҳари ҷавон. Хуб, зан гӯем дар ҳамон ҳафтаҳои шашуму ҳафтуми ҳомиладорӣ аст ва ногоҳ гӯем чун нишонаҳое ки гуфтем дар он зан пайдо мешавад. Хуб, аз хӯрок боз мемонанд, ҳароратҳо шабона баланд мешаванд ва чун вақте ба ташхис мераванд, ташхис муайян мекунад ки масалан ҳамон зан гирифтори бемории сил ё худ туберкулёз шудааст. Пас тақдири минбаъдаи тифле ки дар батни модар аст чӣ мешавад ва чӣ тавсия медиҳанд табибон? Агар дар марҳилаи аввали ҳомиладорӣ бошад, мо ба ин зан маслиҳат медиҳем ки ин кӯдаке ки дар батнаш ҳай то 3 моҳагӣ қатъ кунад. Агар барои чӣ? Барои он ки вақте ки зан гирифтори ин беморӣ мешавад ва гирифтори бемории сил мешавад, мо намедонем ки он бо роҳи хункатӣ ба батни кӯдакам гузаштанаш мумкин. Муолиҷаи ин беморӣ аз чанд то чанд рӯз тӯл мекашад ва чӣ кор кунем ки оила солим бошад, аз ин бемориҳо дур бошем? Табобати бемории сил вобаста ба намуди бемории сил аст. Яъне ки аз бемории сили шушӣ ё ғайри шушӣ. Ҳар як беморӣ ки ба гирифтори бемории сил мешавад, ӯ бояд табобаташро дар таҳти назорат ва дорворие ки аз тарафи маркази ҳимояи аҳолии бемории сил гирифта мешавад, он дорворӣ ройгона аст. То барномаи дигар ё худ то ҳафтаи дигар бо ҳар яки шумо худоҳофизӣ мекунем. умедвор ҳастем ки ҳамеша солим ва сарбаланд хоҳед буд. То дидори дигар, худованд нигаҳбонатон. хайр.